Ассаламу алайкум ва рахматуллоҳи баракату. Оғоз мекунам ба номи Аллоҳи бахшондаи меҳрибон ва ниҳоят бора. Муроҷиати ман ба инсонҳое ҳаст ки он инсонҳо чӣ кор мекунанд? Хоинои ватан ҳастанд ва хоинои миллати мову шумо ҳастанд, душмани ошкораи мардуми тоҷик ҳастанд. гӯш кунед. Инсонҳое ки дар Аврупо шумо мерен, роҳат мекунед, мегарден, мардума ба ҳар роҳҳо даъват мекунед, мардуми хоҳарони мусалмонро шумо пастарид кардистен, мардуми мусалмонро шумо пастарид кардистен, на илм доред, на фарҳанг доред, на ахлоқ доред, на ягон чӣ дар шумо нест. Шумо чӣ гуна метавонед ки шумо гӯед ки мо исломӣ мехоҳем ё ки вай? Шумо як инсонҳое ҳастем ки мардума танҳо гумроҳ кардан мехоҳем, на ин ки исправит кардан, на ин ки ислоҳ кардан як мардуми тоҷики мо. Шумо аз пушти шумо сагаллакҳо, аз пушти шумо бадбахтҳо бисёр мардуми муҳоҷир сарсону саргардон шуд, бисёр мардуми муҳоҷир азоб кашид. Инсонҳое ки дар Аврупо мерем, бадбахтҳо, як дидда бадбахта мешинед дар аму ишкамоту ранги ишкамои аму харбори мешинед, мемре камтарак 5 вақт намозтона бихонен ё Аллоҳ биген. Мешинед дар эфир гап мезанед, мешинед миллатта пас мезанед, мешинед ура пас мезанед, мешинед у блогера пас мезанед. Акай бобоҷон 88, шумо чаро қабилен ҳам мардака рӯз наметед? Ту хали ту хали. Акай бобоҷон 88 хубтон мекунад. Шумо як бадбахтен. Оно як сагалда ки дигаш на даҳани ура гирифта метавад, мега бояташ, мега мо муллоҳои 5 вақта намоза. Шумо ҳаматон ки ҳамаи шумо ақидаи ғалат аст. ақидатон ақидаи заиф аст. ақида агар шумо саҳеҳ боша, ақидаи сунна вал ҷамоат боша, ҳеҷ гоҳ шумо тавҳин намекунед. Шумо бадбахто, шумо фақат тавҳин намедонед. ман шуморо доказат кардам ки шумо то чанд қадар илми исломӣ доред. ягонтатон илми исломӣ надоред ва агар дошта бошенан, илми исломо шумо дар чӣ истифода мебаред? Дар манфиати худтон истифода мебаред, дар манфиати мардуми мусалмон не. фаҳмидед? бадбахто дар комментарҳои ман ҳар гуна нанависанд, лаънаткардаҳои Аллоҳен шумо. ҳар гуна дар комментарҳои ман нависанд ки ҳамин як комментария ҳатта мебинем дар ҳаминҷа нависондагӣ ки ман ҳар рӯз бар пушти шумо бозам видеоҳои аз ин бақувваттар мекунем ки шумо бидонед. баҳс кардан мехоҳед? майдон аз далел аст. баҳстон мекунем қатитон. Меки шумо ба баҳса нест, ма қатӣ мо баҳс намекунем. мардуми мусалмони тоҷик қатӣ ҳамо думда чӣ баҳс мекунед? о як бесавода не мардум, як бесавода, як ғайрати мардакӣ надорад. чӣ қатӣ умеди худотон асаботон вайдан. ҳамин дидем ку чӣ хеле ки як корвон меравад, ҳойлам ин саго доранд ҳав-ҳав. корвон барояш мерай, саго ҳав-ҳав кардан мегиранд. барои ҳамин хотир бародарони мусалмон, шумо ҳамин ҳаракат бикунед ки кордоршон нашавед. у бадбахтан, у як хоинан. як агар ватандӯстдор бошанд, ватаншона дастгирӣ мекунанд, бародарои тоҷикшон дастгирӣ мекунанд, не ин ки бародарои тоҷикшон пас панҷара мебаранд. бародарон видео рӯй кунед, бадбахтои хоино бинанд. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. рафтем.